вақтҳои охир мақомоти Русия ба таъқиб, боздошт ва ба ватан депортатсия кардани муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ, ки аз ҷониби мақомоти кишварҳояшон таъқиб мешаванд, шурӯъ кард. инҳо аксар вақт одамоне ҳастанд, ки мавқеи фаъол доранд ва бо равандҳои сиёсӣ дар кишварҳои худ рух дода розӣ нестанд. масалан, рӯзи 26 май пас аз боздошт, зодаи 34-солаи вилояти Қашқадарёи Ӯзбекистон Шохрух Базаров беному нишон ғайб зад, ки Додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи инсон нисбати ӯ қоидаи 39-ро дар мавриди истирдод накардани ӯ ба Ӯзбекистон татбиқ кард. фаъоли ҳуқуқи инсон Баҳром Ҳамроев фаҳмид, ки дар рабуда шудани Базаров кормандони ФСБ-и Русия ширкат карданд. барои дастгир кардани ӯ кормандони ФСБ оварда шуданд. рӯзи боздошт Шохрухро ба фурудгоҳи Домодедово оварданд ва фавран ба Ӯзбекистон фиристоданд. субҳи пагоҳӣ ӯ ба ҳамсараш, ки дар шаҳри Қозон зиндагӣ мекунад, паёмак фиристода дар он навиштааст: маро ба Тошканд бурданд, ҳоло дигар роҳи халосӣ нест, мегӯяд Ҳамроев. қаблан 18 майи соли ҷорӣ фаъоли ҷунбиши гурӯҳи 24 Раҳматҷони Маҳмадҷон беному нишон ғайб зад. на хешовандон ва на ҳамсафарони ӯ дар бораи макони будубоши фаъол чизе намедонанд. инчунин маълум аст, ки қабл аз нопадид шуданаш ба ӯ аз тарафи шахсони номаълум таҳдидҳо карда мешуд ва фаъол аз таъқиби худ шикоят мекард, қайд мекунад Настасия Время. ҳимоятгар Тимофей Широков, ки дар ҳифзи муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ таҷрибаи зиёд дорад, ба саволи рӯзноманигори Настасия Время дар бораи он, ки оё Русия барои фаъолон ва гурезаҳои сиёсии кишвари бехатар аст, посух дод: мутаассифона таҳдиди воқеӣ барои ин одамон вуҷуд дорад. ман ҳамеша ба он мизоҷоне, ки бо онҳо кор мекунам ва касонеро, ки аз ҷойҳои боздошт халос мекунам, мегӯям: русия кишваре нест, ки шумо волояти қонунро интизор шавед, ҳама гуна имкониятҳоро биҷӯед ва аз ин ҷо биравед, гуфт Широков. Соответственно, в дальнейшем, да, соответственно, с ним проводится процедура.